салом тамошобинони арҷманд, хабарҳои муҳими радиои озодиро аз рӯзи ҷумъа 2 май тақдим мекунем. мақомоти тафтишотии комиссиони махсусеро таъсис ва барои таҳқиқи ҳодисаи куштори як зиндонӣ дар маҳбаси мардонаи ноҳияи Ваҳдат сафар бар карданд. Ба ин комиссион намояндагони додситонии Кумитаи амнияти миллӣ, раёсати муассисаҳои ислоҳотии вазорати адлия шомил шуданд. Як масъули вазорати адлия ба радиои озодӣ ҳодисаи куштори зиндони Ромиш Олимовро дар натиҷаи задухурдӣ байни маҳбусон тасдиқ кард, вале гуфт феълан сабаби сар задани моҷаро ва ҷузъиёти дигар маълум нест. тибқи иттилои радиои озодӣ, дар як задухурд барои назорати ғайрирасмӣ аз болои зиндониҳо миёни ду гурӯҳи рақиб 1 нафар кушта ва 1 нафар маҷрӯҳ шудааст. бар тибқи таҳқиқоти Гелап, як муассисаи назарсанҷии Амрико, ки дар остонаи рӯзи 3 май, рӯзи озодии матбуот нашр шуд, 56% аҳолии Тоҷикистон ба ин назаранд, ки дар кишвар озодии сухан вуҷуд дорад. 30% дигар гуфтаанд, ки дар Тоҷикистон озодии баён нест ва журналистон аз бими таъқибу додгоҳ воқеиятро наменависанд ва камбудиҳои ҳукуматро ошкор намегӯянд. ин нуктаро худи хабарнигорони тоҷик ҳам иқрор мекунанд. рӯзе пештар аз ин Freedom House дар гузорише доир ба озодии сухан Тоҷикистонро аз ин назар кишвари ноозод номида дар мақоми 175 ҷой дод. вазорати умури хориҷаи Тоҷикистон дар бораи сафари президенти Туркманистон Қурбонгулӣ Бердимуҳаммадов ба Душанбе хабар дод. ин сафари расмӣ 5 ва 6 май баргузор шуда, дар ҷараёни он қарор аст 6 санади ҳамкорӣ дар соҳаи нақлиёт, маориф, фарҳанг ва сиёсат ба имзо расад. дар ин бора дар як нишасти матбуоти дар Душанбе Абдулфайз Атоев, сардори раёсати иттилоот хабар дод. тими миллии футболи Афғонистон барои ширкат дар бозии дӯстона бо мунтахаби Таҷикистон аз Кобул ба Душанбе омад. бозии дӯстонаи миёни тимҳои миллии Таҷикистону Афғонистон шоми якшанбе 4 май дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе баргузор мешавад. ба ҳайати тими футболи Афғонистон 23 нафар аз ҷумла 18 футболбоз шомил шуданд. بازی دوستانه رفیقانه را تیم ملی فوتبال تاجیکستان و تیم ملی فوتبال افغانستان جهت آمادگی تیم افغانستان برای مسابقات چالش کاپ روز یکشنبه در استادیوم مرکزی تیم ملی فوتبال افغانستان با تاجیکستان انجام خواهد میده. هدف از بازی دوستی، برادری، همبستگی و همچنین ارتقای ظرفیت‌های فوتبال از دو کشور میباشد. дастаи мунтахаби миллии футболи Тоҷикистон бо раҳбарии сармураббӣ Муҳсин Муҳаммадиев бозӣ мекунад. ин рақобати панҷуми дастаҳои мунтахаби Тоҷикистону Афғонистон дар 9 соли охир аст. ва ахбори аз ин ҳам бештар дар вебсайти радиои озодӣ, дар саҳифаҳои мо дар фейсбук, твиттер ва ютуб ва ҳамзаминаи махсуси радиои озодӣ барои телефонҳои ҳамроҳ.